Хай, братва, чхели ки меган мо дар чуқай шаем дар ҷои пацанои гизалаем. Бачако торта, чхели торт. ин ҳами бачара агар шинохте, значит бидоне ки ма дар чуқай шаем ма омадам реална дар гапам истодум. Айкалчиё чӣ надоранд ку? Купальник надоранд ку? Саломат боши, братишка, фақат хон, боз хон, хорошо? О, иди канали ма. Канал ты худ, братан, соз пар. Гап нест, ай брат, обод боши. Гап нест, брат, саломат боши. Салом алейкум, бародаро, ҳама каса хубен. Ма дар пеши Садбаргам, хеле ки нигоҳ кардесе баландошуно. Дар канал рости гап апрос партофта будем ва байни ваҳдат, байни ҳисор, байни варзоб. Ваҳдат ай ҳама лайк зиёдтар гирифт ва рости гапа бугум хостам инами ҳозира худаш брам ваҳдат сиёмка кунам ай ҳайкали модар. Чуқайша як аз гуфта буд бародар чуқайша рав сиёмка кун, ма хата гап надорам, агар ҳамҷа соқмонӣ иншоалло мерем, соқ саломат мегардем, мебием чуқайшада бародаро ҳастанд ва як нафар оз интизорум мебия ҳамроҳи ма путиводителӣ мекуна ваҳдатда ва насиб карда боша ай ҳайкали модар сар мекунем, планода чуқайшай, баъд станса, баъд ягон нафара бо ягон социалный ролик агар кунем, ягон каса мепурсем ваҳдат чӣ хелай, то охирша тамошо кунен ва шояд ҳамин выпуск шумода маҳқул мешава. Сайр гаштора интизор шавем. Салом алейкум, я бор дига бародаро, мо ваҳдат даем пеши ҳайкали модар. Ана як брати дига путиводитель қатимонай Фарух номдору. Фарух чиста ай Садбарго, ай Садбарг свор шидем ва Фарух камтарак дар бораи худат гав занавал. Ма ами шаҳри ваҳдатум хеле шидхай Москвада будем. Хай наомадем ватан оводӣ ҳама чот каништа. Оварӣ надоштем ки дар ҷое ки хушрӯ меша. Шаҳрам рафтем гаштем, ҳама иштияк хуб акад. Ина боқад чимо вохӯрдем. Охирон прямой эфир да кай буди реально. Охирон прямой эфир. Ҳақорат када будим аё ки? Не, гуфтам ки иншалло мерам қатъиам якам во мехӯрам. Ягон чиз дига нагуфтам. Гап нест. Гап нест, брат. Души хай ки биё дальше ози дальше гиҷо наздикай мода чуқайша ё ки? Дальше мо агар ки фурат мерем мекамбина мерем. Вайш дар курай. Чӣ хеле додаро? Созе, нағзе, ваҳдада чӣ хеле ҳама тенҷай? Гап нестай боше. Мо да ближайши гиҷора бисёртар навор гирем ки пацано ҳами бинан кайф кунанд. Интерес оз ин ҳамиҷа. Ҳамиҷа? Ё худ мо ё худ меган, ё худ азоро меша иҷа. Бана карасика одиш деста ҳамиҷа. Леки вақти тобистон да ёдат боша мо Амиркати омадаги будем 2 сол пеш. Мо ваҳдата полный навигатор када будем. Ана издания набуд ростига. Сохтестиян? Хайр, убудияй? Сохтести. Ана ина настройка не ки буд последний видео. О, Стёпа ёкати ҳон ауҷада вохӯрда будем, хай гуфта будем ҳамҷада, баъд короче душанбе омадем баъд. Нав камерара киштум ки UGP ҷавлон мега. Гап нест, адуши брат. Шаватюба. Не мо чхе бугум аки ваҳдат имина барои социальный ролики ки Шаватюба пурсидане. Просто да канал апрос партофтум, ваҳдат якум ҷо гирифт лайкати ва хостум биём чиста сиёмка кунам, ваҳдата нишон тием. Но Фарухам ай ваҳдатай. Фарухам ай ваҳдатай. Ва хостем просто як апрос кунем ку Шаватюба мешиносан ё ки не, Стёпара мешиносан ё ки не. Стёпа Батлер не, именно вай бояд шумит када.
Да кадом частай? Части Душанбе стоит аэропорт, да. Рота чия? Старый дай. О, Ана информация зура братан додак. Гап нест информация зур дод. Айс рафтан. Алло. Чо кади кадом тараф ди? Сабз? Все, гап нест, дидум, гап нест. Хай, брат. Рустам где? Рустам пай корой хчай. Хай аддушиян, саломат боши, гап нест барои шинохтагид, ваҳдат даме шинохтиян. Ассалому алейкум, бача. Ёбале. Салам алейкум. Чо каде, кору хубай? Ҳама тинч? Настроение чӣ хела? Ҳама зур? Ана бачаҳо раҳа тамошо кунед. Кору бор чӣ хела? Ҳама зур? Ана я братана чуқайшай. Нишон наметем реально. Хай мардак мисол намехоҳам, ман нишонаш наметем хеласт. Ман наглахе сёмка намекунам ку. Просто я пацан гуфт ки братан ту ҳами дили гурда кадан наметони бурай чуқайшара сёмка кунӣ. Бе камера мемонӣ. Гуфтум мардак хуб да чуқайша бародаро ҳастан охи ту чӣ ба хел гав мезанӣ мора ҳами ютуб хиёл тамошо мекунӣ. ҳами видеои сода мекунем баъд братва меги даиҷа намешиносам муно. Хай гу братан я бура ку сёмка ку мебинем. Хай ма гуфтум ман мерам. Ма бля ҷое ки рафтам, ҷое ки медонам уҷа чӣ хели территорияи ма девона бори уҷа да гап намезанам ку дастойна гап мезанам пацано дастойна привет сад мекунам. Хай гуфт мебинем братан. Хай на тамошо кади сабоши сангина тамошо. Вай бачка просто хидмона. Вай просто дали ёштарай ай творчествои хидмон шинос нест. Бачаҳо дани момент мада подсказка кадестам бачаҳои ҳамиҷа киам петачок ин ҳамиҷай дромади чуқайша оиди ҳами петачок чӣ гуфтанӣ? Хайҷа бачакома ҷамъшам онҷа. Ҷамъшан ҷамъшан чахчах мекунам силитсан. Хайна братва, маона пацано уҷа нигоҳ кунем. Ҷамъ шидагиян обсуждат доран короче чӣ хел батл кунем, чӣ хел рэп хонем, чикор кунем короче мақсад пешравӣ кунем аз душияямаш. Хайна братва, шуқайша даем, тамошо кунем. Бачаам мойкап, поёнуш военкомат, бачаҳо кадоме хизмат мекунам марҳамат. Военкомат дая. Военкомат поён агар фурод мерем. Поён военкомат. Хай чӯриташко. Ка як сёмка ки хеле чиз ёд кардагам бачаҳо. Як опа. Садай. Хай как говорится, мы дар чуқайшаем. Лекин камтар ҳаво хунук Сомон? Кани? Гизала ибад омадеста. Салам алейкум. И брачка кия яхта шинос ку? Ту биё газана бача. Бандити бачакои ваъда дар ғарибӣ мебинам та. Бачаҳои ваъда да чӣ гуфтани ғарибӣ да буда гӯда? Бачаҳои ваъда бандита. Гап неста. Боше. Стёпа куҷо дай? Стёпа шавида. кадом тараф да? Ту пешиш нарафтӣ? Чӣ ба? Баклоша мера. Баклоша мера. Шаватиу ба мешиносӣ? Чӣ ба? Пранкерай, ку пранк мекунам. Бачаҳо ҳозир мо дар ваҳдат мепурсем кани ҳами пранкер шаватиу ба мешиносанд ё ки не?
Братан, просто овози дар кораи махта нишон наметем. Просто мода интересна барои ки шавай братишка пранкерай. Мо мехоем фаҳмем ку да ваҳдат мешиносанд ша ё ки не. Ами шаватиу ба мешиноси. Салом алейкум. Сози брат. Парвиз братан, шаватиу ба мешиноси пранкерай ку ай ваҳдатай. Мешиноси ша. Кадом пранкиш бисёртар маъқулай та? Фаруха нигоҳ накунед. Не, реально братан мешиноси ё не? Шаяд дидагию? Гап нестай Парвиз бошед. Братишка, мо социальный ролик зарондестем, ами пранкер шаватиу ба мешиноси? Ай ваҳдатай. Не? Гап нестай бошед. Не, просто не на Фарух мардак бари, ами темара мо нав пазондема. И ягон хебарақас нестай ку. Шава братишка тамошо кадестай бошед. Просто на Фарух ай ваҳдатай. Фарух тамошо мекуна. Просто мода интересна е ки шаватиу ба да ваҳдат мешиносанд ё ки не? Кани хеле реакция пацано. Бебинем гария чи точка мерем пеш такси мерем, таксио мумкин донам пешо. Таксисто хамду даги куй. Бинам пеши нимо мешни бепресем чи фар дора. Хидма братан съёмка кадесам просто аму шаватиу ай ваҳдатай пранк съёмка мекуна одамо ами гам метияку. Просто фаҳмиданем ки ам бачаи ваҳдати худаш мақсад мешиносанд ша ё ки не? Салом алейкум. Сози ака. Ами пранкер шаватиу бай ку ака. Амура мешиноси ё ки не? Шава шаҳрон ба. Таксиора гам ду ки мерзизек так роми дисба мебарам чи мебарам. Просто ма ай душанбе аз ина фар подписаться караён канал. Ҷавлон боши ака гап неста. Боши ака гап. И насиб када боша агар успет кунам ҳами бега. Ягон гуфтаниё боши нишонот диям. На барои ака ки шаватиу ягон чи бу. Ичи пацани созай. Братанҷон, о иди шава. Тенҷай. О иди канали ма. Канал ты худ братан соз пар. Гап неста брат, обод боши. Гап нест брат, саломат боши. Гап нест. Хайна братва, вроди гап нест брат, насиб ҳами бега худо хоҳа меброя. Эмоция ад души шава братишка мешиносам та. Салом алейкум. Бачаҳо созен, нағзен, ай ваҳдатен. Я социальный ролик кадестем. Ами пранкер шаватиу ба мешиносен. Ҷавлон рэпера мешиносен. Стёпа батлера мешиносен. Оеди ам Стёпа чи гуфтанен камтарак. Бе ягон хизоа. Оеди Стёпа камтарак. Батлош маъқулай та. Не, барои чи вай гум шуда? Бисёр батлош дидагӣ нестему, хеле чанд шадидагиём, хеле беҳад хуб чанд шадидагиём, давом батл задагия. Оиди футбол чи гуфтанен? Футбол ваҳдат да чӣ хела? Футбол соза хуба. Тенҷа. Хазар надор футбола тамошо. Чӣ да завқ дори бисёртар? Хай бисёртар да ами да чи завқ дорам. Да тамошои футбол завқ дорам ами. Кадом командада балелшикӣ мекунӣ? Реал Мадрида. Реал Мадрид. Мухлисои Барс аз их нашавен. Реал хак просто хоҳиши и мардакай барои ами бачаҳо ма шумо да раҳмат гуфтанем саломат бошен гап нест. Хай майда када бачаҳо агар интерес набошад то нам Фарух дальше мерему. Амҷа пацано подсказка кадестан. Ҷои билярдни чуқайша. Братишка чорта гав занохи ягон чи. Ҷои чи хеле иҷа реально. Пацанои гизала, пацанои габзан. Хулиганы, братан. Хай садай. Ози дальше бо дрини чуқайша медроем, бо тамошо кунем шумо. Чи ба маъқал меша? Анаме гардиш дарасидем пеши масҷид, гардиши чуқайшай. Фарух бо камтар информатсияра пурра ку. Масти чуқайшай, гардиш, бозори боло мешава усу. Хай мерем оли площадка мерем. Дальше сафа. Стрелкаи бачаҳо мерем. Ҷои ришала мерем. Ҷои ришала. Ҷои ришаткини пацано мерем. Ози ягон разборча меша, гапчап меша.
да ҳамун точка корбора ришад мекунан ҳози ҳамҷо мерем Мекунем, интизор ҳам шавем биё ку братишка 4 та гап де охи хурутова ки кай мерем Куртовхона кушуда? биё аввал полный съёмкара буд кунем а Кида буди? хурутов да багажник диде пацана Куртовхона сахи да буди, ки багажник вақтам нашда ремо рафтеста. братишка та якҷои ай ҳами ҷаи чи синфи чанди синфи 4 дарс буд шид кадом мактабда мехунӣ иҷо ремезе саломат бошӣ братишка фақат хон боз хон хорошо дарсгрезӣ накӣ варзиш кад машғул шав дальше пешравӣ кӣ хуб братва мо ина мактаби 5 даем ба номи аҳмади дониш намҷа пацана куштагиан ҳами братва гуфтаистиян ки ҳами агар да кадрат рамазон бошад значит мо бовар мекунем ки ту реально чуқайша омадай рамазон наистадаги хай биё ки ҷа 4 та салом алейкум кунем қатид пацано бинан ин ҳами бачара агар шинохте значит бидоне ки ма да чуқайша ма омадам реально да гапам истодум хай лайкати барои ки ваҳдат реально ма да каналам апрос партофтум ваҳдат варзоб ҳисор гуфтум кадомеш лайка зиёд гирифт ман ҳамҷа меом ваҳдат лайка зиёд гирифт хайна омадем ана братчико гуфтан ки ҳами рамазона кадрда дирор братан боварат мекунан ки чуқайша омадаи чӣ гуфтани бачое ки мисол берунаи ватананд چی بگم خدا خدا نگهبانشون باشم و гап нестай брат Гап нест. боши ядуши просто ози пеши саг мерем ку камера да агрессивния ё ки реакцияш чӣ боша ма тузик ма ваҳ и бечораш ларзидестай саг агрессивный набудай пешеш мебиёӣ вақти хай саг мешиносохи ҳами одами хуба айбат фарқ мекуна ба фикрам барои ҳами переключаться накуне фақат опа калона қафо тапид кадестай гап нест хуб братва дани момент мо бозори боло ба фикр мо омадаем агар хато накунам фарух камтарак информация те Иҷа бозори болоай баъзе одамо меган ашан меганша баъзе одамо вахдат сити меган намедонам рости оле интихоб нашидаам хеб ай одамо пурсе мегӯ хай мепирсем ягон фурӯшанда ягон чи мепирсем ки ҳамҷа чи ном дорам на самом деле ай хе намедонам чира пурсем ягон раҳгузара пурсем ягон раҳгузаре ки хеле чеҳраш кишода бошад салом алейкум сози братишка ҳамиҷаи худо ҳамира аниқ чӣ ном меган ашан ё ки ваҳдат сити ашан сити хайна бародар гуфтестай ғарибон нигоҳ мекунанд салом гуфтанӣ боши агар салом расон бачаҳои ваҳдате ки дар ғарибиянд берунаи тоҷикистонанд боше хай ашан сити хай дальше и дромади боғая бача ҳайкалчора бинанд
Ҳайкалчиё чӣ надоранд ку? Купальник надоранд ку? Ҳайкалора напӯшондиянд ку? Цензура 18+. Ай пушти ҳавай бо удалид накунанд ролика. ҳайкалора нагир ки рости айрами да бисёр мешава. Так, значит, чойхона Сада. Тарабхона. Хайна, братва. Мо дар пеши Ашан Ситием. Ай бия, ка шумо дар нишон тема бисёри бад гап задем. خب دالشی ما قدم زدستیم فاروق کتی طرفی وокзали خیر همس بزرگ با فکر مگر خطا نکنیم جمع 2 سال پیش اومده بودیم نو کالونا قفا اومدستیم гап нест ад души ма мисол 2 сол пеш реально пацано ад души мора меҳмон карда буданд но исолам гап надорум исолам ад души нози сар мекунем насиб када бошад ромади о лимонаби на марҳамат сёмка кадестем рафиқо гузаштестиян табассум ҷамо бромада будем биё бача лимони ваҳдат да мегази дига дам намезани хай далше мо шумо дози нишон метем фарух иҷа чиай виходи бозори боло маршруткои сафар мера тарафи бозори хайр бачо кадаме ки медонаисина адман лайка видик дорatan бачо хай поён мо намерем барое ки ҷои мо нест уҷа но поёна ба фикрам медоне уже поён чӣ гапай бачаако торта чӣ хеле тортелло торти мо заказное деш диста торти мо заказное деш диста торта ва бачаҳо да торта нишон тема خب ратва мо дар карасинкаем омадем гуфтем я перекусид кунем фарух ҳама ҷай бачаҳо тортои бамазза гуфтан хе бигирем перекусид кунем я худмона гарм кунем баъд дальше бо буроем сёмка кунем лек бародаро як чиза мо сёмка карда натонистем барои он ки шав шуд уже станса мелкомбината натонистем но пацанои станса мелкомбината уажуха барое ки чихе бугум бо нагӯем ки нарафте ҷои мора сёмка накарде успед накардем просто на фарух шоида нашид бачаҳо на самом деле торик шидагия нест берам торик айнабо просто берун абине хоб бачаҳо ба ҳамин ма чӣ гуфтанем имрӯз хай омадем чанде ки тонистем бачаҳо аз души дастгирӣ кардан мақсад переезд мона мошин ташкил кардан ва гапшо надорум ва бисёртар мада фарух путиводителӣ кардагиай подсказка кардагиай гап нест раҳмат фарух да ва братишко гап нест канали нарзуллора бо реклама мекунем но братишко дама раҳмат гуфтаниям яда додаро
рости гапа бигум кадрда нахостам бигалтам барое ки хай по желанию буди реально. Но ваҳдат айна диден нишонтон додем хеле додар сози ягон чи гуфтаниё дорӣ ягон чи гуфтаниё дорӣ хай хонад равон дери бад шуд шав шудесад дери данагард хай ба ҳами мо ҷамъбаст мекунем имрӯзара ҳамо маҳқултон шуда боша просто лайка биҷиқе подписатсия кунед комментарияда бинависен боз куҷо мо бояд бирем но насиб карда боша контенти нав ташкил кардестам полностью про футболу мешава футболистое ки дар бишкекай 5 футзалист мерам ӯро сёмка мекунам кадоме ки дар қазоқистон агар боша ӯро мегирем ва нови контента мегзарем ва наи сайр гаштам ҳатман мешава мо метонем по всему таҷикистону сайр гашт кунем шумо да нишон диҳем шумо просто интихоб кунен куҷо рафтан дар курай ва ҳатман ҳамун подписатсия кардана колокольчика ҷиқиданай бачаҳои ваҳдат бачаҳои тоҷик тамоми мусалмоно ҳама каса сарбаланду хунобуд бошен то выпускҳои нава дар канали ҷавлон. яди савола шава тюба мешинуси ака авай мешинуси авай чӣ хела роликош пранк чӣ хела дистяка я Стёпара мешинуси стёпара медонид як ҷози гуҷода ава хто на якҷоя ами станция ё гап нестай боше ҳай отак нашуд шава чӣ гуфтанем хай просто интереснае ки омадем ваҳдат бояд пурсем ки ҳам пацана мешиносан ё не но бисёриш гуфтан мешиносем шава брачка тамошо кадеста боши не респект аки гуфтан пранкои бемаънӣ нашавад издивоҷство нашавад бас дигар ками чи рости қабул намекунанд ягон проектҳои хуб ягон чизе ки интерес бошада мардум дар хели ғамтаи чикини гуфтанд аки дар навор нагирифтем мақсад хай боқӣ дар панои аллоҳ хай в итоги бачаҳо чӣ гуфтанем боз дар панои аллоҳ бошед сад сарбаланд бошен бачакои ба наздики тарафи румид сёмка мерем тарафи румид мерем мо тарафи румид яхкини мерем не уҷа ништияк аз ови гармова ови зайрон мерем уже бо отдельный кадр меша кадрои худ мешад гап нест боше